ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади расидан ба ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини истиқлолияти энергетикии кишвар қадамҳои устувор гузошта истодааст. дар ҳошияи расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ ва дар муддати 24 соат таъмин намудани бошандагони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо нерӯи хушсифати барқӣ дар деҳаи танги ҷамоати деҳоти сӯчони ноҳияи Шуғнон нерӯи барқии обии Помир-1 чандин солбоз фаъолият дорад. нерӯи барқии обии Помир-1 калонтарин манбаи барқ истеҳсолкунии вилоят ба ҳисоб рафта, айни замон 4 дастгоҳи он бо иқтидори 28 000 киловаттсоат барқ тавлид менамояд. нерӯгоҳ манбаи асосии истеҳсоли барқ дар вилоят ба ҳисоб рафта, айни замон шаҳри Хоруғ, ноҳияҳои Шуғнону Рошқала ва Решону Ишкошим аз ҳисоби нерӯгоҳи барқии обии Помир-1 бо нерӯи барқ таъмин мешаванд. ҳамасола аз ҷониби Вазорати энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд таҷҳизотҳои дохили бино таҷдиду аз навсозӣ гардида, нуқтаи тақсимоти қувваи барқ барои беҳбудии сифати кор бо 36 камераи мушоҳидавӣ насб гардидааст. давраи зимистон фақат оба аз коли шилкӯл мегирем, чунки зимистон барои дастгоҳҳои нерӯгоҳи барқии Помир-1 намерасад. барои ҳамин обро аз кӯли шилкӯл мегирем. иқтидори нерӯгоҳи барқии Помир-1 28 000 киловатт мебошад. ҳозир ҳар 4 дастгоҳи нерӯгоҳи барқии Помир-1 бо тавоноии пурра кор карда истоданд. аз ҳисоби нерӯгоҳи барқии Помир-1 шаҳри Хоруғ, ноҳияи Шуғнон, ноҳияи Ишкошим, ноҳияи Рошқала ва Нори Рӯшон таъмир карда мешаванд. имсол дар нерӯгоҳи калонтарини ширкат Помир-1 бо мақсади таъмини аҳолии вилоят ва муштариён дар тамоми фаслҳои сол бо нерӯи барқ зер истгоҳҳо ва дигар таҷҳизотҳои қуввадиҳӣ аз нав барқарор карда шуданд. масъулини нерӯгоҳи барқии обии Помир-1 ба он мекӯшанд ки аҳолии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшонро дар тамоми фасли сол бо нерӯи барқ таъмин намоянд ва барои расидан ба ҳадафҳои стратегии мамлакат таъмини истиқлолияти комили энергетикӣ ҳиссаи арзандаи худро гузоранд.